Ассалому алейкум, ватани азиз. Ман дар бораи чӣ гуфтем, бояд як мавзӯъ фарқ байни илм ва мол. Одами илмдоштагӣ, мисол касе ки илм дорад, дониш дорад, дӯсташ бисёр аст. Одами молдоштагӣ душманаш бисёр аст. Одами илмдоштагӣ шаб ором хоб меравад, одами молдоштагӣ, пулдоштагӣ шаб ором хоб намеравад. Одами илмдоштагӣ илмаш бо додан зиёд мешавад, одами молдоштагӣ пулаш бо додан кам мешавад. Илмдоштагӣ чӣ хеле зиёд мешавад, мисол саволҷавоб мекунад донишҷӯ, бо рафта бо маълумотҳои дигар ҷамъ карда мегире меёра, илмаш зиёд мешавад. Мехонад, бо таҳсил мекунад, мисол доништалаб бузургӣ омӯз, то бешад дар рӯзон ҳаст. Одами илмдор мисол ки тарсу ваҳм надорад дар дилаш, одами мол пулдоштагӣ дар дилаш тарсу ваҳм дорад. Одами илмдор оддӣ мегардад, хоксор мегардад, чӣ мегӯянд, доим худша мисол ки хоксорона нишон медиҳад. Одами молдор, пулдор худша бояд ки хуб нишон диҳад, ки одамро мисол шиносанд, ки пулдор, молдор. Одами илмдор дар ҳама ҷо метавонад ки худша мисол ки чӣ кунад, бе пул беҳичӣ ҳимоя кунад аз худаш. Лекин одами пулдор фақат кораш бо пул чӣ мешавад, ҳал мешавад. Мегӯянд ку як масъаласт ки сухани ту бе пул асар надорад, ҳоле ки дорӣ хар надорад. Ҳамин масъала ба одамои илмдор дахл надорад, ин ба одамои пулдор дахл дорад. Афсӯс ки мегӯям ҳамин гапа, лекин одамое ки илм доранд ку ҳеҷ гоҳ онҳо хор намешаванд ва ба касе дучор намешаванд. Одами илмдор медонед барои чӣ? Бояд фарқ бо байни илму мол. Илм ҳеҷ кас дуздида наметавонад, балки дар майнаи сари одами илмдор ҷо гирифтагие. Лекин пулро метавонанд ки бидузанд. Пули одами пулдорро метавонанд ки бидузанд. Дӯст илми олимро дуздида наметавонад, лекин пули молдорро дуздида метавонад. Ин фарқ байни илм ва олим. Баъд бо як чиз дига дар бораи илму дар як китоб хондагӣ будам, маълумот дорад. Одами илмдор ба ҳамаи мисол ки саволҳо бисёртар, аксарияти саволҳо ҷавоб дода метавонад дар кадом мисол ки мавзӯе ки набошад. Лекин одами пулдор фақат дар чӣ мегӯянд, мавзӯи пул гап мезанад. Аз мавзӯи пул берун гап зада, мисол ки баромада ягон каса мушкилиша бигем мисли одами илмдор бо сухан ҳал карда наметавонад. Лекин одами илмдор бо сухан ҳал карда метавонад мушкили одаморо, бо рӯҳан дилтӣ карда. Одами пулдор фақат ки магар ки бо пул